ассалому алайкум тамошобинони азизи канали ТВ Симо. Инак ҳоло хабарҳои муҳими рӯзро тақдиматон медорем. То баҳор об намерасад. эълони лимити барқ дар Тоҷикистон. Барқи тоҷик дар қаламрави Тоҷикистон маҳдудияти интиқоли барқро эълон кардааст. ин бори дуюм аст ки таи 25 соли ахир дар кишвар расман тасмим гирифта мешавад. Нозирҷон ёдгорӣ сухангӯи барқи тоҷик дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфтааст, ҳоло вазъият ҷиддӣ буда, то баҳор эҳтимоли нарасидани об вуҷуд дорад. аз ин хотир лозим аст ки чанд муддат дар маҳалҳое ки биноҳои баландошиёна надоранд ва имкони истифода аз дигар манбаъҳои гармидиҳӣ вуҷуд дорад, интиқоли барқ маҳдуд карда мешавад. маҳдудият аз рӯзи 5 январи соли 2021 асосан шабона ҷорӣ гардида аз соати 23 то 6 субҳ идома меёбад. мо бовар дорем ки ҳамватанони гиромӣ моро дуруст мефаҳманд ки ин тадбир аз рӯи зарурият мебошад. мақсад аз он пешгирӣ намудан аз пурра сарф шудани захираҳои об буда дар сурати гарм омадани моҳҳои минбаъдаи зимистон зиёд гардидани сатҳи об дар дарёи Вахш ва захираи оби обанбори Норак имкони бекор кардани маҳдудият ба назар гирифта мешавад, гуфтааст Нозирҷон ёдгорӣ. 28 июли соли 2020 ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо далели кам шудани захираҳои об дар ҳавзаи дарёи Вахш ки қисмати умдаи барқи кишвар тавлид мешавад, зимни як муроҷиатнома мардумро ба сарфакории нерӯи барқ даъват намуда буд. 4 октябри соли гузашта барқи тоҷик эълон карда буд ки оби обанбори Норак пур шуда мардум зимистон бидуни барқ нахоҳанд монд. моҳи ноябр аз саросари кишвар хабар паҳн шуд ки барқ ба истиснои пойтахт дар шаҳру деҳоти дигари ҷумҳурӣ қатъ мешавад. аммо барқи тоҷик ин ҳамаро ба таъмири нерӯгоҳҳо қабл аз ҳама Норак рабт дода 10 декабр эълон кард ки аз ин баъд барқ дар ҳеҷ куҷо қатъ нахоҳад шуд. Нозирҷон ёдгорӣ гуфтааст, ба далели сардии шадиди оғози соли равон ва тӯлонӣ пешбинӣ шудани сардиҳо, хавфи нарасидани захираҳои об то охири зимистон дар обанбори нерӯгоҳи барқии обии Норак пеш омадааст. ҳоло сатҳи обанбори нерӯгоҳи барқии обии Норак дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 4 метр паст аст, афзудааст ёдгорӣ. тибқи иттилои агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, соли гузашта дар кишвар ҳудуди 18 миллиард киловатт соат барқ тавлид шудааст ки дар қиёс ба соли 2020 95% ташкил додааст ва қисмати умдаи он 17.5 миллиард киловатт соат ба нерӯгоҳҳои барқии обӣ рост меояд. дар ҳамин ҳол ин бори дуввум аст ки Тоҷикистон маҳдудияти барқ дар кишварро эълон кардааст. маҳдудияти қаблӣ аз солҳои 90 асри гузашта оғоз шуда буд. соли 2017 расман лағв шуда буд. бинандагони азиз, ин буд хабари муҳими рӯз. то иттилоъҳои дигар шоду пирӯз бошед.